Мошин навбати мо Мерседес Атеко, солаш 2000. Чӣ хеле ки дида истодед. Ҷои боркашонии мошин. Nima bunga yuktop qo'ydi, nima bunga chiqadi. Har kun ne chiqadi? Qism har kun yaqin qimirlaydi. Ҷои боркашонии мошин. Балонош дар ҳолати хуб. Ин дохили салони мошин, пробегаш 387 ҳазор километр. Коробкаш механик. Нархи мошин 85 ҳазор сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 53 53. Мошин навбати мо Портер 1, солаш 2000. Ин мошин барои ҳамон подписчикое ки дархост кардитон Портер 1 гуфта, специально мо Портери яки сасияни зӯраша гирифтем. Мошин бисёр дар ҳолати хуб. Хеле ки дида истодед, ме расходаш 10 та 100 километр мегардад расходаш. Ин ҷои боркашонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҷои боркашониш. Ин ёдовар мешим, ин 6 балоно дар ҳолати нав, ҳамаш нафба нав балон мана. Даже вани вайҳошам ҳаст, ёжикчаҳошам ҳаст. Ва ин ду электропакет, пробегаш 334 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ва ин мотораш ин мотораш ча? Мотораш трактори будан, лекин дизел трактори оли кушодагӣ не, мотораш вагон не, оли кушодагӣ не. Ин сиденьяш кожаный мебошад, бисёр дар ҳолати хуб. Чанд пул гуфтасид? Нархи мошин 58 ҳазор сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 839 85 88. Мана боз бо дархости мухлисо Портер 1, солаш 2003. Мошин гаштагӣ. Ин 6 балонош дар ҳолати хуб. Ин ҷои боркашонии мошин ҳолаташ бисёр хуб. Ин ҷои боркашониш бисёр ба дараҷаи аъло. Ҳозир дохили салона барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет, пробегаш 332 ҳазор километр. Магнитофон, коробкаш механик. Ин сиденьяш кожа мебошад, кожини сиденьяш. Инам расходаш 10 та 100 мегардад. Чанд пул гуфтасид ако? Нархаш 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 990 00 19 92 820 04 94. Портер 2, солаш 2006. Мошин вагонӣ мебошад. Мана оинаҳои сиёҳ шиша. Мани балонош дар ҳолати хуб. Чӣ хеле ки дида истодем, яъне расходаша нестем ки 10 та 100 мегардад. Ин ҷои боркашонии мошин. Ҷои боркашонии мошинам бисёр ҳолаташ хуб, ба дараҷаи аъло. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Яъне дохили салон ду электропакет, пробегаш 268 ҳазор километр. Ин ҳолаташ бисёр хуб. Инҷа CD плеер дорад, коробкаш механик, сиденьяш кожаный мебошад. На, кожаный. Чанд пул ака ин? Нархаш 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 913 69 21. Ин мошин навбати мо Портер 1, солаш 2000. Балонош дар ҳолати хуб. Ин расходаш 10 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҷои боркашонии мошин. Ҷои боркашонии мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 129 ҳазор километр. Ва инҷа магнитофон, ин коробкаш механик. Ин дохили салони мошин бисёр дар ҳолати хуб, сиденьяш кожаный сиёҳ мебошад. Чанд пул? Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон чанд? Телефон барои маълумот 92 956 75 72. Портер 2, солаш 2006. 6 балонош дар ҳолати хуб. Расходи инам 10 та сахта мегардад. Яъне ҷои боркашонии мошин, ҷои боркашонии мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Чӣ хеле ки дида истодед, яъне ҳолаташ бисёр хуб намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо дохили салонаша маълумот медиҳем. Яъне дохили салон ду электропакет, пробегаш 117 ҳазор километр, яъне магнитофон, ин коробкаш механик, сиденьяш кожаный мебошад. Бисёр ҳолаташ хуб. Ака чанд пулин? Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон чанд ко? 891 44 85. 92 891 44 85. Мошин навбати мо Портер 2, солаш 2007. Мошин вагонӣ мебошад. Чӣ хеле ки дида истодем, 6 балонаш дар ҳолати хуб. Ҷои боркашонии мошин, яъне расходаш 10 та сахта мегардад. Ҷои боркашонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. Барои шумо дохили салонаша маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 216 ҳазор километр. Магнитофон, коробкаш механик, сиденьяш кожаный мебошад. Чанд пул? Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82, 92 875 71 81. Портер 2, солаш 2007. Мошин вагонӣ мебошад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, 6 балон дар ҳолати хуб. Расходаш 10 та 100 километр мегардад. Яъне ҷои боркашонии мошин, ҷои боркашонии мошинам бисёр дар ҳолати хуб. Ҳозир барои шумо дохили салона маълумот медиҳем. Ин дохили салони мошин ду электропакет, пробегаш 218 ҳазор километр, ин магнитофон, коробкаш механик. Мани мини бар, мана чӣ хеле ки дида истодед, мини бар. Ин сиденьяш кожаный мебошад, бисёр дар ҳолати хуб. Чанд пул аку? Нархаш 70 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 739 93 50 92 606 03 29. Мошин навбати мо Портер 2 солаш 2008 мошин вагони мебошад. Ин чӣ хеле ки диди содед мошини биёд ки қафошанда менӣ ва яша. Ин 6 балон дар ҳолати хуб. Аз мебинем кани сахт будааст хай мени ҷои бӯткаш каленик неам ту паҳсо инҷа. Ҳозир дохили салонам барои шумо маълумот медиҳем. Ини расходаш даҳта сахта мегана. Ин ду электропакет пробегаш 298 000 километр. Ин коробкаш механик, мени магнитофон дорад. Ҳолати салон бисёр хуб. Сиденьяш кожаный мебошад. Ако чанд пули? Нархаш 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 71 33 92 816 86 55. Солаш чанд? Портер 1 солаш 2000. Ман ин балонаш дар ҳолати хуб. Ин расходаш чӣ хеле ки дида истодед. Ин 10 та 11 та 100 километр на? Километр 11 литр. Ҳа. Ин ҷои боркашонии мошин, ин худошон предел кардагӣ мана. Ин четаша предел карда мондагӣ. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон ду электропакет. Мана инҷа CD плеер, пробегаш 203 000 километр. Вале коробкаш механик. Ин ҳолати салони мошин сиденьяш кожаный мебошад, лекин ариш хеле рӯи каш киштагӣ. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 752 05 05.